Хуш омадед ба канали ман. Ном ман Зоир аст ва мо ҳозир дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем, дар вокзале. Инҷа дар як мактаб шудем. Шогирдам рафта права гирифта амҷа. Кадоми правагирӣ марама ина праваш дар дасти ман. Номрои телефони ман 8921 908 07 48. Занг занед, ман шумо дастгирӣ мекунем, шумо соҳиби права мешед. Ҳамин кори стройка, айҷо кори хона, ҳамин кори паст озод мешед, агар бихоҳед. Ина шогирди мо, ина Сироҷиддин ном доранд. Чанд қадар правара гирифтӣ? Билан билан гап зад. 35 000 экзамен гузаронӣ, ана баъд медкомиссияра якам худаш кардиай. Чанд моҳда гирифтӣ? 2 моҳ одам гирифтааст. Одам хеле мактабда мера, документота месупорӣ, ҳамун паспорт, регистрация, перевод паспорт, сурат себачор чор дона накура, ҳамин чизоро ҷамъ гирд мекунӣ, мераи мактабда, медкомиссияра худ мегузарӣ. Адресча метавон. Мераи мактаб, ягон 5000, 10 000 аванс мегузарӣ, номта менависам, мобайн 2 моҳда ту рафтан мегирӣ. Группада тайёр кишид, экзамента мегӯянд, ки фалон рӯз биё, мегузаронанд. Ягон ҷо қиниш нест, ягон душворӣ нест. Ту фақат ғайрат, ҳаракат кунӣ, ҳамин кори чӣ бигзарӣ. Дар шаҳри Псков аса экзамен барои бачаҳои дигар шаҳрҳо уҷада тезтар мешавад. Тест группа ҷамъ мешавад. Ранги инҷа Екатеринбург 2 моҳ мекашад, у хел нест. Уҷада ҳами 14 январ на экзамена. Марҳамат, документото ҳози месупорӣ, ана где-то 23 январ права тайёр мешавад. Мобайн 10 рӯз, 11, 12 рӯз, як ҳафтаам хеле камта бозӣ мекунад, ҳеҷ гап не. Лайк, подпискаро фуромӯш накунед, поддержка. Ҳамин канали ютубда бидроин, тиктокдагиё кадоми экскаватор шидани, кадоми сухан барои мо рӯзнома экскаватор бинавис ютубда, мана мебинам. Ҳамҷода ман бисёр чизои даркорӣ варзиша гуфтагиам. Ягон ҷой қиниш неста. Ина марҳамат, мо дар ҳози дар шаҳри Екатеринбург ҳозир омадем. Ин шогирда, ин подписчики канали ман встречать кунем. Ин камерачи Сафарбека, ноҳияи Вахша.